салом мухлисони барселона ва канали барса тиҷи. педри оҳиста ба фурӯш гузошта мешавад. Дехея барои кӯмаки терштеген меояд. ҳамватани Месси Дибала ба барселона мекӯчад. ин ва дигар хабарҳои дастаи барселонаро имрӯз дар навори худ ба шумо пешкаш хоҳем кард. обуна шавед ва то охир наворро тамошо кунед. мо бошад шурӯъ мекунем. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. рақобатҳои футболӣ ва дигар навъи варзишро бо хизматрасониҳо ва коэффициентҳои баланди ширкати 1x боз ҳам ҷолибтар гардонед. он ҷо регистратсия осон буда, пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё бароятон дастрас мебошад. ана барои обуначиёни канали футбародарон бошад, иқдоми махсус омода намуданд ки дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barca ба ҳисоби шумо то $100 бонус дода мешавад. силкаи заруриро дар комментария мегузорем. ба ҳама муваффақият. Пауло Дибала ба Барселона пешниҳод карда шудааст. даста имконияти хариди онро меомӯзад. ҳамлагари аргентинӣ барои дастаҳои берун аз Италия 12 миллион евро тахфиф дорад ва мехоҳад ки дар Испания бозиро идома диҳад. барои Барса ин афзалият нест, аммо ин вариант баррасӣ мешавад. мушкилоти асосӣ дар он аст ки Барса ба вингери чап ниёз дорад ки дар бозии як ба як хуб аст ва илова бар ин Дибала метавонад ба Жоау Феликс ки дар даста боқӣ мондан мехоҳад монеа эҷод кунад. вестхэм аллакай ба имзои ӯ таваҷҷӯҳ зоҳир карда буд ва Атлетико Мадрид аз вазъи футболбоз огаҳӣ дорад. чанд моҳи оянда ҳалкунанда хоҳад буд, зеро Рома мехоҳад ки шартномаашро бо зиёд кардани маоши ӯ тамдид кунад ва бозингар ва атрофиёни ӯ омодаанд ки ба ин гӯш диҳанд. аммо агар Барса қарор кунад ки ӯро харидорӣ кунад, Дибала омодааст ки ба Каталония ояд. Дехея бедаста монд, зеро тобистони соли гузашта вақте ки шартномаи ӯ ба охир расид, Манчестерро тарк карда буд. аввал ӯ шартҳои созишномаи навро бо Олд Траффорд мувофиқа кард, то он даме ки клуб ин пешниҳодро бекор кард ва кӯшиш кард ки ба ӯ шартномаи нав бо маоши камтар пешниҳод кунад ва дар ниҳоят дарвозабони испанӣ пас аз 12 соли дар даста будан қарор кард ки Манчестерро тарк кунад. бозингари 33 сола бедаста монд. иштироки охири ӯ дар бозӣ дар вақти шикасти Юнайтед аз Манчестер Сити бо ҳисоби 2-1 дар финали ҷоми Англия дар моҳи июни соли гузашта буд ки дар он ӯ барои ҳарду голи сардодашуда танқид карда мешуд. аммо нашрияи Каталонии Mundo Deportivo мегӯяд ки Дехея метавонад ба зудӣ ба футбол, яъне ки ба Барселона баргардад. нилнёриҳо аз ҷиҳати молиявӣ душвортарин боқӣ мемонанд. онҳо тобистони соли гузашта барои трансферҳо танҳо 3 ё ин ки 4 миллион евро сарф карданд, дар ҳоле ки хароҷоти зимистонаи каталониҳо 40 миллион евро барои форварди бразилии Витор Роке комилан сарф шудааст ва онҳо имзои ройгони Дехеяро ҳамчун ҳалли камхарҷ барои тақвият дар мавқеи дарвозабон мешуморанд. шумо ин хариди дастаро чӣ хел баҳо медиҳед? дар бозӣ бо Атлетик Билбао Барселона Педри ва Френки де Йонгро аз даст дод. дар навбати аввал ҷароҳати де Йонг ҷиддитар менамуд, вале вазъ дигар хел будааст. рӯзҳои аввал барқароршавии Педриро 3 ҳафта мегуфтанд, баъдан 5 ё ин ки 6 ҳафта шуд. ана акнун бошад менависанд ки бо сабаби ҳамин ҷароҳат Педри метавонад давоми мавсимро аз даст диҳад. ин ҷароҳати сеюми нимҳимоятгар дар ин мавсим мебошад ва Педри дар умум зиёда аз 100 рӯз банди табобат будааст. ба навиштаи AS Педри мушакҳои рони рости худро осеб додааст ва ин ҳолат нороҳатиро дар байни идоракунандаҳои даста ба бор овардааст. роҳбарияти даста ҳолатро нигаронкунанда мешуморанд ва акнун Педри ҷиддан бояд оиди ояндааш фикр кунад. чизе кӯмакаш намекунад. Пике ва Пуёл бо Педри ҳамсӯҳбат шуда ба ӯ ивази диетаро тавсия додаанд. ба тавсияи Пуёл, Педри акнун аз истеъмоли глютен даст кашидааст ва танҳо брокколи истеъмол мекунад. ин диета замони Карвахалро аз ҷароҳатҳои пайдарҳам наҷот дода буд, вале бадбахтона барои Педри ин кор надода истодааст. Барселона акнун оиди фурӯши бозингарон фикр дорад. ба онҳо осебпазирии Педри писанд нест. ба даста пул лозим аст ва онҳо мехоҳанд ки ягоне аз бозингарони ҷавонро фурӯшанд, яъне аз байни Гави, Педри ва Балде. барои фурӯши онҳо даста бояд сабаби қонеъкунанда барои мухлисон дошта бошад. шояд корҳо дар ин бобат оғоз шуда бошанд ва Педри инҷо ҷабрдида шуд, чунки дар dastavу мунтахаб тӯли 2 соли охир ӯро ба таври максималӣ истифода бурданд. оқибат ҳам ҳамин хел шуд ки саломатиаш дигар ба гапаш гӯш намедиҳад. ба ҳамин тамом дӯстон, лайк зери навор гузошта обуна шуданро фаромӯш насозед. то наворҳои баъдӣ тан сиҳату хона обод бошед.